Ҳамватанони азиз, як минута видеообращение именно барои ҳаромхӯри Бобоҷон 88. Ман пишти кору борум мешавам. Бобоҷон, то ӯ вақте ки ту намебурои эфири ояндаи миллатда, дар даста телефон мегирӣ, мебурои, мо тура, ту ҳаромхӯра, чизе ки мегем, ту иҷро мекунӣ 1-2 минута, баъд мо ай ту бахшиш мепурсем. Агар ту нанги номуси мардӣ дошта бошӣ, мо медонем, ки ту мард нестӣ. Шумо хоҳӣ накунед, ки мо тупоем. Студентҳо талаб доранд. Бобоҷон 88. Ман намехоҳам қати шумо чӣ хеле ки шумо бозӣ кисен, клоунен, чин шумо. Ман мардам дар ҳаёт. Мард бояд шуморо дар эфир ришотона қоққоқ битрошану ай гӯштон бикашану даҳани кунда шуморо химча қади задан дар кор аст. Шумо тарбия надоред. Шуморо падаротон тарбия надорад. Виднай. Мегӯянд ку падар по мон, писар по мемонад. Падар по гирифт, писар по мегирад. Ба қонуну қоидааш. Эфирда. Телеграма, чати телеграма навишта метавонӣ. Як минута видеообращение мекунӣ, Исоқов Аюб, ман имрӯз эфир ки ман медурам, телефон дар дасти ман, телефон та ишон метиҳӣ. Ту медури, Сбербанкае, Тинькоффае, фарқе надорад. Мо мегемат, ту анамура иҷро мекунӣ. А так ту просто биромадӣ, намо рожаи ҳароми тура дидем, бовар кунед накунед, интернет часпид. Тура уже худо задагие, бобоҷон. Агар, бобоҷон, як рубле ки ту ами сборот, ту мегӯӣ, ки ман нахӯрдам, агар хӯрдагӣ бошӣ, илоҳам кафанворӣ фарзандот шавад. Конкретно. Мефаҳмӣ ту маро? Ман хе бачаем. Дар ҳаёт честный шин. Бас ай ҳаромхӯрӣ. Бас аст. Мардум уже чумша ҳуй кард дар байни ин чандумай? Чати ояндаи миллат. Мо ояндаи миллатро мехоҳем. Ту ба ин канал бозӣ накун. Канал канали мардумӣ аст. Мо инҷа ҳақиқата гап мезанем. Ҳақиқата. Мебурои эфирда, мардум тура савол метиҳад, ту ҷавоб медиҳӣ. Даст пеши бар мекунӣ, сархам. Майлаш мегӯӣ. Ай бини боло гап намезанӣ қати мардам. Ҷатада дигар каналҳо нест, ки як ай худ калон 3-4 сол мебурояд, тарбиятон мекунад, сразу шумо мегӯед, ту арақ хӯрдаӣ? Ту маро фаҳмидӣ ба фикрам? Ту, бобоҷон, шумо не, тура садқаи шумо кунам. Хубиди расидагие, бобоҷон. Ман тура чанд бор қати гап задагиам. Ки ту биромадӣ, ту номи маро нагирифтӣ. Эфирҳои пеша тамошо кун, чӣ хел мардум мехоҳанд ақурат кунанд, ман манъшон кардам. Гуфтам, мо папкаи каналро пӯшондем. Но ту номи маро хато гирифтӣ. Бобоҷон, ман мардам. Мард шуда ҳаёт. Ман бемардам дар ягон ҷо намерам, қатъан ҳисоб-китоб намекунам. Эфирда 5 минут, 5 минут вақт. Агар ту ҳалолхӯр бошӣ. Ку мебинем. Ман боварӣ дорам. Чанд сол шид? Ами разбор ҳаст байни мода. Моро дигар миллатҳо хандидеста. Чанд сол шид? Хай точка бимон охи. Бубуро бугӯям, ха пул ман гирифтам. Ҳеҷ ка ҳечи намега, бобоҷон. Ҳеҷ ка тура ҳечи намега. Бобоҷон, ту агар ту набурои ҳақиқата гап назанӣ, ба худо қасам мехӯрам, 100 сола найбайн бизгарам, ягон кас бизгарам, ҷо навиштагие бобоҷон, ному фамилия дар сари қаврат, дар сари қаврат туф мекунанд. Мегӯяд, ки эй, не ҳаромхӯрай. Бовар ки ту мара, бобоҷон, 88. Ту мара бовар ки. Ман ҳақиқата гап мезанам. Кӯшиш ки ягон кас туф накунад дар қаврат. Бобоҷон, ту бозӣ накун ба мардам. Бобоҷон, бобуро ҳисоб-китоб кун. Ман намехостем ин чиёра. Ман гуфта будам, даже то Коляи тоҷика ман гуфта будам, ки чӣ гап не, папкара мо пушонем, папкаи кӯнара. Бобоҷон, хай худат рӯ задӣ. Бобо, ҳисоб китоб ҳайҷа иса. Ман вақт надорам қати шумо дига чӣ кунам. Ман мардума ишон додесам. Айҷа иса, ман медонам, ки мардум уже чӣ меша ҳуй кардагиай. Медонам, шумо кӣ ҳастен, медонам. Ин қадар шумо ҳаромхӯрӣ кардистен, хоино ба ном худшонро мухолиф мегиранд, тваро кончиниё хап ҳастанд. Ман намедонам, як юрист, ман ҳайрон ҳастам, урусо ҳайрон ҳастанд. Как будто дар Кремл кончини ранги рӯй, ҳамун ранги рӯи тай. Ҳамун рӯи Иқбол ранги рӯи тай, ҳар яги. Ман намедонам, бобоҷон. Ман ҳайрон мешавам. Чӣ ба як бор эфир намекунед, зидди мо гап занед? Хоҳари миллата пас задан. То гуфтам, то кӯдакои говорагӣ тона бурдан, зино карданд. Любой гапа задан, бобоҷон, нашудаш. Любой гапа, тваро. Ми любой гап остаткаи нурӣ зад. Любой зидди динтон гап зад. Зидди динтон гап зад. Но шумо хаб ҳастед. Худтона ватандӯст мегиред. Сад афсӯс, зурум намерасад. Именно ҳамин кашталта мегирам, дар як устол мешунонамад, ришта қоқ мегирам, 100-та химчак дар даҳани кунат мезанам. Баъд ту одам мешавӣ. Бас аст, бобоҷон. Мо мегӯем, ба мардум бозӣ накун. Но, бобоҷон, именно ту ай ман бисёр чора ту насиб боша, проверкаҳои хуб мешава ҷои коруда. Беҳад проверкаҳои хуб мешава, бобоҷон. Одаме ки номи маро хато мегирад, маро мазоқ мекунад, ӯ ҷавоб медиҳад. Як рӯз не, як рӯз ман бачаи ба сабрам. Меовам яминуста. Ранг иди бикард, ман меовам як рӯз. Ту нагӯ, ки ман гражданин Российской Федерация. Аз иззати, мебахшед, иззати хоинтани, ҳаромхӯртани гуфта буд. Накунед тари корро. Зидди миллат набуроед. Шумо зидди мардум буромадагӣ. Мефаҳмед? Мардум талаб дорад, шумо мебуроед, як қоғаз нишон додест, ина 100-та уҷа, 50-та иҷа, 30-та иҷа, мерем, баъдай видео мекунем, баъд мебуроем, якҷоя ҳастем, короткий видео мекунем, имрӯз мо ҳисоб-китоб мекунем, ина ман омадам, бо ҳам барадо, ина мо омадем, ина хел мешавад, баъдай ним соат баъд мезга, як 5 минута видео мекунем, ина ой қай ис тамом. Всё. Не, не. Буд, бародар, намехостам қачи спорить кунам. Не. Хел намешавад. Не. Чӣ ҳисоб-китобе ки шумо кардем, чӣ ҳисоб-китобе кардем, дар ягон охири қоғаз мо подпись надидем. Бе подпись, бе печать мо қабул намекунем. Печать, подпись. Хорошо? Ба фикр, ту маро фаҳмидӣ, ҳаромхӯр. Ту мара, бобоҷон, нашудаш, ту мара хушвак, ба фикрам, фаҳмидӣ. Ман дигар эфирода касе чизе бига, шуморо ман дигар намекушмшон. Ман имрӯз мавзӯъ гузарондам. Бо ман пага дигар мавзӯъ дорам. Ман аз шумо норозӣ ҳастам. Шумо худтонро ватандӯст нагиред. Ӯ ватандӯсте ки зидди гнидои группа бисёри экстремистҳо и назарияҳои террористҳои запрещено бороться мебарад, бороться. Ма шуморо бовар кунед, накунед, шумо як клоуне, клоун. Мефаҳмед? Бо мебуред, мазоқ мо мекунед. Миретон бенанг, беномусо. Потона ба чени курпатон дароз кунед. Мардума нахандед. Ай пули мо шумо бовар кунед, то турсикотон соҳиби турсик шудед. Шумо турсик надоштед. Именно ту лангарӣ, именно ту, бобоҷон нашудаш, ва ду се каси дигар. Турсик надоштед. Шумо як футболкае доштед, бовар кунед, накунед, лавотон ой даҳантон рехтагӣ, бо имрӯз мехезен, мардума чӣ мекунед? Изо намекашед шумо. Изо намекашед шумо. Ӯ ришани гомосексуалистам дорай. Иқбол дорай ку. Ӯ ришани бузои Афғонистон да ҳастай ку, кошта. Яксад чанд кило ай. Бизан, риш дорай. Барои ҳамо эҳтиёт кунед. Як рӯз не, як рӯз ҷавоб метиҳем пеши мардумда. Бо ҳама бозӣ кардӣ, бо мардум бозӣ накар. Чараста мета як рӯз не, як рӯз. Хушрӯ ҳисоб китоб мекунӣ баъд. Озиян сари вақт аст. Озияни. Ман намедонам, шумо қати ки салом алек дорен. Бовар ки, ту мара, бобоҷон, лошахӯр. Э, лошахӯр, ту мара хушрӯак бовар ки, тварь. Тварина ты, бля. Хушрӯ, ту мара бовар ки. Ман тура ба хубӣ хита гуфтесам. Тура тирма қасамта хӯрдагия. Ту бо шиштагӣ будаӣ. Тура тирма қасамта ганда хӯрдагия. Ҳамая гуфтам, как юрист даст пеш бар мекунам, ай ман хафа наша. Ту мегӯӣ ороша, ман ҳами хелам. Мефаҳмӣ, ман ҳами хел бачаям, ман ҳами хел гап мезанам. Вақте ки ман дар вақти студентим мебуромадам, ягон мавзӯъро тайёр мекардам, ягон праздник дар гап мезадам, микрофонро пеши ман мегирифтанд. Ман ҳами хелам. Ту мебурӯй, шакал, мегӯӣ, ки ором ша. Ман ором, ман тиграм. Ман мехоҳам, ки шумо тухм тортон кунам. Чӣ хел фаҳмидӣ? Ҳа? Наметонӣ а Ютуб, короче, на три буква. А Ютуб, бобоҷон, ту як бор гуфта будӣ, ки ман мебурам а Ютуб. А Ютуб се буква. А Ютуб на-на-на. А Ютуб полный ход. Мо бояд мусорро тоза кунем. Полный ход. Хорошо?